هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад, субҳи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. ина мо биромадам бачаман провожат кунӣ. ҳозир вообще соат 8 ҳозир бинед чӣ тип торикай ва имрӯз беҳад ханукай минуси 17 ҳозир минуси 17 ё ки минуси 20 мехали ба фикрам нишон додаиста буд. ҷапаи трактора шавқа оварда буданд ва гуфтанд ки бачасон чӣ хела хидиш мерава ё шумо хитол мебаред? Не, хидиш мерава. Кукла нас встречает. خلاصه تماشا بینم بچه ما گسیل کردم автобус اومد برش автобус خودش میبره خودش میاره امی پیش خونمون یا минутак устарак میره остановка хайда да пешаке ки хонаи мо остановка ҳай ба барои мультиваркай гуфти кахната видео кади партофтиша не ҳозир биромадам как раз да унҷа очаи рисим истодагӣ буд гуфтам барои ҳавай гуфта будам месим шона ҳавай додадам ҳама очаи рисим додадам ша мега чанд сим гуфтам ягон сим дар кор нест я просто бар истифодаш бар инаи каҳо хаял бо рӯшантарак шава фотима хестай бирам бо биём иншолло навор мекунам каҳои гирифта гира чанд рӯз най 2 4 6 рӯлони калон беҳад ханак рӯз якум рӯзи мароз гуфта истабуда нозидам инҷа вай гуфт ки марда ки дар киҷо биёрам да упара монам шунаки ма гуфтам ки не чӯ да упара мебуда пеш оғул фурорам аввал шав трактор оварда да инҷа фурӯ оварда соати 12 шав овардан каҳора барфадине тамошобино иҷа саҳар қати бигем мардак биромад гӯспандакоша каҳошона ҳамаша бироварда ки ма аяк лавда упара ои гарм кашидам инаи ҳамаша тайёр карда да иҷа не сатилаи оби гарма мондагиян анак гӯспандора ҳуй кардам дари каҳора маҳкам кардам аввал гуфтам вай бихӯранд оби гармак бихӯранд ба бираванд каҳа бихӯранд боди каса осона кайда як кас ай усу мақсад ёрдам куна ай сима овардама як лав барфикатинаи бизак шир додам у бизакам шир мехӯравая ака мо ба бутилка дига бас карда будем доданша каҳ мехӯрд об мехӯрд мақсад ҷав мехӯрд пучоқҳои хонара мебировардам хушу мехӯра ба нон ариза мекарда медодам хушу мехӯрд вамқа дига шир намедодам вақте ки барфак таваллуд шид я дига бас кардам ширкия имрӯз ки ҳаво беҳад ханакай гуфтам ишам бутиям камакак я бутилкара бигем хай айним камакак шуда вай додам бақи мондаша барфак додадам тамошобинони азиз ҳамҷа мехоҳам миннатдории худро ба ҳар яке шумо бирасонам барои комментариҳое ки шумо менависед ҳамашама мехонам беҳад мехоҳам ки ҳар яктонро ҷавоб диҳам беҳад бахшиши зиёд ки вақт камай ҳами хеле корум бисёрай тамошобино муҳаммаҷона муаллимада мондагиам мега ки бачаат ҳамаи чиро медона куҷо вардиша мега просатира мега ёд додӣ талабое ки ҳозир ё мактаб хондаистанд мега нав дарса мақсад нав ҳарфоро ёд гирифтаистанд бароям мега ида оқа интересна нестай анакози дига хе дарс шудоистем ранги синфҳои дурусе гуфтам хали дарсҳои қинтарак шудоистем даҷа тамошобино камтар харид карда овардиян шавҳарам меҳмон дорем дар хона якта шиносшон овардагиян корбора кадестиян бигем хай хела ёрдам кадестиян хела беҳбудиш дестай дар гӯспандо иқадоми бигирифта овардан дар иҷа ҳозир иншолло дастархонашон тайёр мекунам як хомшурбо мекунам насиб иншаалло имрӯзу баъд вай мекунам як листак самбуса мепазам
Юра ҳамаша озда лайляко гирифта бурда дастархоншона мепартом. Озда перинан дуромадаги нестам. То омадани обайора ма тезис дастархона мепартом. Иҷа бигем фатир бигем, қоб фатир бигем, амхалиҳои дедонӣ гирифтем. Айравимон овардем. Нони нонбӯёӣ ва дегдонӣ. Иҷа гӯштакора аякла гуфтам реза кунем, дига ҳаво хунук шидаи сразу оварда буд. Корора буд накардам бигем. Продукта бисёр буд, эсусша ҷӯбаҷӯ кардам. Июра дараму як хонаи летнӣ монда будам. Анаки иншоалло имрӯз ҳамаша шушта реза карда ҷӯбаҷӯ мекунам. Анаи гӯштои қабарғадор тамошо бино, фақат барои шӯрбоҳоз иншоалло як шӯрбоча меандозам дар ин рӯзи зимистони хунук. Ба нони нонбӯи дегдонӣ мазза карда абед мекунем иншоалло. Хомшӯрбора дохтам ҷӯшидан гира гуфтам аяк лав айс самбусаҳора камкак фарш кардам. Бисёр нестан, ҳамин дилист ба фикрам мешаванд. Баъд самбусаҳои калони бадан намекунам, хали майда тарак мекунам. Ҳамин самбусаро фикр мекунам ҳамин секунҷаш ба маззаи хушрӯай. Аввало ҳамаи подписчикое ки нав дар канали мо подписатсия кардагиян ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм ва бисёр саволҳо месиен хонаи худтон. Бале хонаи худмонаи Фотима 2 сола ҳай оли гап намезана. Бисёр дар бораи Фотима мепурсен. Баъд дар бораи зани шавҳарам мепурсен ки кӯдак дора ай шавҳари шумо? Не, худаш кӯдак дораву лекин ай шавҳари ман нест. Баъдан чӣ хел ман фаҳмидам, бисёр савол додаин ки ман чӣ хел фаҳмидам, чӣ хел мақсад фаҳмидам зандории шавҳарма. Хулоса як рӯз омад, телефонашо ҳама вақт дар код буд. Ҳамон рӯз телефонашо музика монда биромад ба чӣ коре. Ман ҳамин фақат ай галерея медорам. Мақсад якум галереяша мебинем ки чӣ хел сурат гирифтае, дар куҷо сурат гирифтае. Баъдан диромадам суратҳои ҳамон зана дидам, бо шавҳарам якҷоя сурат гирифтагӣ буданд. Ҳечи нагуфтам, ҳамин сурата дар экран мондам. То омадан шунаш кардам. Омадан Қуръон аввал овардам, дар дастшон додам. Гуфтам фақат дурӯғ нагӯ. Кияй гуфтан занам. Ана михел қапидам бигем, ҳамин хел фаҳмидам. Мақсад ма ягом ҷо нарафтам. Хай камтар бигем дар сари қар ҳар гап гуфтам. Дар сари қар мақсад ҳеҷ маҳал ягом зан намебина ки ба бигӯяд ки о маладес, кори хуб кардӣ. Мақсад алла мекуна. Баъдан бо як комментария дига шудагӣ буд ки бояд вақте ки дуо мекунӣ дар охири дуот бигӯ ки худованд ҳамаи мардакора соҳиби чорзанӣ кунад, ки мақсад занҳои бешавҳар дар ҷаҳон дар ҳамин рӯи замин кам шаванд. Хали дуо намекунӣ ту? Не, чӣ ба мо намекунем? Кадом мардаке ки зӯруш мераса ошур шава бигира. Мақсад фикри ма чие, хулосаи ма чие, ки мақсад адолат кунанд. Мо ҳеҷ касем, и амри худованде. Мо гирья мекунем, нола мекунем, зиқӣ мекунем, лекин и ягон маъно, и ягон чира мақсад изменид намекуна, дигаргун намекуна. И амри худованде. Мардако зӯршон мераса мегиранд, лекин ки зӯршон намераса ва баъда михел занора зиқ мекунанд, ба фикри ма хубтараш нагиранд, ҳамиш хубе. Шароити кадом мераса марҳамат ошур шава бигира. Мо зид нестем занҳо, мақсад мо ҳамамона яхел нигоҳ кунам. И фармони худованде. Ира мо ягон рола бозӣ кардаам наметонем. Худованд фармон додагиай, албатта ки иҷро мешава. Мо мақсад намегем ки не, и бояд ихе нашава. фикр мекунам бисёрии шумо мара мефаҳмен. Барои подписчикои нав камтар маълумот додам. иҷа боша аллакай тамошобино самбусаҳом тайёр шид. Беҳад тӯнакаки бигем хамираш тӯнакаки ба маззаи хушрӯ омад. Но ба сливочни маслаи хонагӣ кардам. Тамошобино ҳам хелиш намондам. Абед чидаги бина чихе хамираш вай омадай. Чихе бугум хеле ғавси дилгиркунандани резунак нижняк омадай. Барои ман иштиёи таом, касоне ки хуб дестиян, ба шумо низ ҳамчунин. Анак ман шомшона овардам тиширшон бутун. Ира би ҳамқа ганда ҳаки ина иша бугу.
تو او سبرته برفک ما گوشنش ده میگه برفک خراب شده نه برفک قیمت بوز بالای پروسه میدین در نظرش ما چیرکک میتوکو تماشا بینا چیه برو برف نیسته برای همین اگر نه برفک همو برفکه این ای بزرگم شیر بتیم که خنکی بچه دیگه میگیم وای نشوه کسال نشوه یا دو روزه وای بیهد هوا خنکی بده نه برفکه بینیده نمیمانش بخره انا شیر جنگه برای سوسکه جنگ ما ای پشتم ویدیو چپانه توفته سه ای داشت کشید گیری به برفک که بوتیلکه را خوردیم بوتیلکه لاو بالاو بود ایره هم بخره کن تا جون بگیره ای بزیچه ایش برچه شما پرسیدین که برفک برچه های یا بزیچه برچه های برفک اینه سیاه بزیچه های ای تویستون تاول چیدگی بود سگونیک بودن نورسی بگنده ای قهک بود با شیری بوتیلکه همی قش کدیم گاهی میشوه خیلی اگم بزمی قطع میخره شیره اتاق نه نکی همه چی را میخره برفک بغیر شیر هیچ را نمیخره چنی مشده ای همه چی را میخره جونش دمی دیرم این ای کلان نبینی آخو برای شیر الاف خودزه داشت بری الاف برای شیر مو جانگه تمام شد شیر با مزه بدن شیر گوه تمام شد شکم برفک بینه سه شکم که شیره خورد سرش بینه میگه پسرش پریچوسکا که ایره چه خیلی پریچوسکا کنه تماشا بینه وای گرفته بدن صورتی اینم خیلی گفتن که صورت میگیریم صورتی ما فکر کردم وینیت که میگیرم یا اینم خیلی صورت گرفتیم آبشی در سینفشون 13 نفرن در این روز با یک قدمش قصرش در همین روزی صورت گیری در اینجا 12 تا ایره بینه چه خم تو دیست تا ایره سرشاشتم آوردم دیزه بگی در خم دو دیسته فاطمه خیلی تماشا بینه این اختان بهاتین بچه ما چه خیلی ماشاءالله های بچه سه تک تلفنی ما در روی صورت این هم خواه فاطمه بدار مصطفی بدار هم خواه یکی هم محمد خواه هم خواه گفتم نکو خیلی صورتی بچه ما گندگی داره فاطمه نمولتی که ماشه را تماشا میکنه رو صبح بگه چه رنگی ماشه میکنه مرانیکو فاطمه ای بخدش سسکه چه خدش